Ассалому алайкум, ман Зарина. Имрӯз суҳбат мекунем оиди мега акции компания Faberlic. Компания Faberlic чӣ гуна компания аст? Ин международный компания ки маҳсулоте ки ба инсон лозим аст, фаъолияти инсон лозим аст, истеҳсол мекунад. Ва ҳангоме агар шумо аз ин компания харид кунед, бо скидкаҳо харид мекунед ва соҳиби чунин купонҳо мегардед. Агар шумо аз санаи 20 феврал то 5 марти 2023 аз 75 сомон зиёда харид кунед, бо ҳар як 75 сомони харид кардаи шумо компания ба шумо чунин купонро тӯҳфа мекунад. Ва агар чӣ ки дар ин ҷо нишон дода шудааст, подарки распределяются 3 апреля, яъне розыгрыши ин купонҳо ҳангоми фаъол кардани ин купон санаи 3 апрел шуда мегузарад. Ва барои иштирок кардан дар ин розыгрыш бояд ки шумо ҳамин виртуални карти худро дар прямой эфири официальни сайти канали Faberlic, ин дар контакте ё телеграм соати 1 по московски времени бояд ки фаъол гардонед. Ман дар ин ҷо ссилкаҳои сайти ин компания нишон дода шудааст. Ва дар ин розыгрыш чиҳо бурд карда мешавад? 15 поездка ба спа-курорти Балтийски побережья, 15 смартфон, 15 набори косметика, инчунин 150 сертификат ки дар он ҷо 150 сомон маблағи пулӣ ё 1500 аромати шанти, ин новинки ҳамин каталог аст, бурд монда мешавад. бояд ки шумо чӣ гуна манамин купонро активировать кунед, яъне фаъол гардонед. Мегузаред ба агар шумо соҳиби чунин приложение бошед, яъне Faberlic 3.0, манин Faberlic 3.0, медароед ба профил. Ба профил даромадан пас ба ин ҷо купони карти ман дар болояш бояд ки фамилия номи шумо бошад. Купони карточкиро пахш мекунед. ҳангоми пахш кардан чунин саҳифа кушода мешавад. Мана шумо чӣ гуна картаҳо доред, яъне купонҳо доред. Ман инҷо нишон дода шудааст. Поздравляем, вы выиграли любой аромат из каталога номер 4, яъне шумо ҳангоми дар каталоги 4 харид кардан шумо бо скидкаи 50% любой аромат, яъне парфюмериро харид карда метавонед бо скидкаи 50%. ё чунин намуде ки дар инҷо 45% дода мешавад для ухода за кожей из каталоги 4, яъне ҳангоми дар каталоги 4 харид кардан шумо ин картаҳоро активировать карда бо нархҳои арзон бо дастрас скидкаҳо харид кунед. Биёед мегузарем ба фаъол кардани картаҳо. Пахш мекунед. Пахш кардан баъд, пахш кардан замон мани дар ин ҷо нишон дода шудааст активировать. Пахш мекунем. ман дар ин ҷо активирована мебарояд. сахт мекунем. Дигар картаҳоро активировать мекунем, яъне фаъол мегардонем. агар шумо хоҳед ки ҳамин купонро ба ягон дугони худ тӯҳфа кунед ва он кас агар дар контакти бошанд, ба контакти метавонед ба одноклассники, ба телеграм, яъне дар WhatsApp ё Viber ҳамин ссилкаро равона кунед. ҳамто агар пахш кунед он, масалан ҳамаи он контакте ки шумо ҳаст, метавонед ба ҳамон кас рой кунед ҳамин чизро. Мегузаред ва он купонҳое ки дошта будед, масалан дар ин ҷо камашаст мана раскрыть весь список доступных карт. Дар ман ҳабдата мана дар ин ҷо нишон дода шудааст доступна карточек 17 штук, яъне ман соҳиби 17 штук карточка соҳиб шудам ва онро метавонам дар каталоги 4 активировать карда фаъол гардонида мана бо нархҳои со скидкаҳои ман то 55% аз каталог арзон харид кунед. Агар шумо мехоҳед ки ягон дугони худро регистратсия кунед ва ба он кас чунин купонро тӯҳфа кунед, шумо метавонед Viber дошта бошанд он одам, Viber ба гузашта масалан ба ягон каси дугони худ рой карда ҳамин скидкаро ба он кас чунин купонро тӯҳфа кунед ва он кас метавонад ҳам ба ссилка даромада оиди ин карта бохабар шуда харид кунад.
он чӣ савол дошта бошед, албатта нависед дар комментарий, ҷавоб мегардонем. Ба канали худ Шодбош мегӯям, агар шумо подписатсия карда набошед, албатта подписатсия кунед он ва дар тарафи дасти рост колокольчик ҳаст, пахш кунедон, ки оиди навгониҳо ва хабарҳои нав, ки ман ба шумоҳо барои фаъолият кардан дар компанияи Faberlic сиёмка мекунам, бохабар бошедон. Хайр, шодбош бошед.